тамошобинони азиз, дар инҷа ман медонед як тавай дорум. Як подписчик дорум, бояд барои ҳаваи одама чӣ мехаридам? Паплин мехаридам барои савдо ва як бора хостум барои шумо низ анами паплинои арзона ки гулои навуш омадагиай видео карда нишон тиём. Марҳамат 3 метри ё 50 сомонай бо ҳастай 3 метриш 45 сомонаҳош ва ёшам ози нишон метам, вале ине ки оз дидестед инош бо ғавстаракан 3 метриш 50 сомонай. Доинг нестам, вале сифатшон созай. Ози якчанд гили доинг астай 70 сомоно ва ёшам нишон метиям. Хоҳед аз доингош гиред, хоҳед аз ино. Инчунин баъд паплини 3 метриш 45 сомона. Ино доинган. Нами чанд намуде ки шумо дида истодаед доинган 3 метриш 70 сомон паплинои бенигин. Касоне ки хоҳиш карда будед марҳамат ғавса ки хушрӯ. Инош 3 метриш 45 сомон иштагиай. Метавонед ки аз ино дархост кунед. Иношам хушрӯвакан. Гулошон намхе фасонак. И видеора ман аз корвон тарафи пажарка ноливои дарвоза якм ряд ба навор гирифтагӣ ҳастам. Метавонед ки худтон бо биёед, касе мехоҳад. Марҳамат бинед.